ассалому алайкум дӯстони азиз. Ҳозир ман мехоҳам бо хоҳиш яке аз подписчикон хонаи фурӯшии вайюра барои шумо нишон диҳам. ин хона дар Тюменская област, шаҳри Тобольск қарор дорад. хона чорхонагае, ҳамроҳи кухниш панҷхонага ҳисоб мекунем. Барои кухниша ҳамчун хона кардагӣ ҳастанд. нархи хона 3 миллиону 200 ҳазори российский, тақрибан $45,000 мешавад. И ё ба ҳамин нарх фурӯхта мешавад, ё ин ки бо хонаи сехонага дар шаҳри Душанбе алиш карда мешавад. шумо метавонед дар ҳамин рақамҳое ки дар рӯи экран аст, ба ҳамин рақамҳо нависед. соҳиби хонаи пурра ба шумо мефаҳмонад хона чӣ мебел, чӣ чизе ки дора, қолину, мебелу, пардаву техника чизе дора, қариб ҳама чиза мемонад. бо ҳамаи ҳамин чизу чорааш анамин 3 миллиону 200 ҳазори российский фурӯхта мешавад. пурратар маълумотша метавонед аз худи соҳиби хона пурсон шавед. хона дар шаҳрай, садик, поликлиника, ҳама чи дар наздикиш ҳастай, магазинҳои калони инчунин. марҳамат, бинед.